дар шаҳри қазони ҷумҳурии Татористон сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода бо ҳамватанонамон мулоқот намуд. Зимни ин ҷамъомад роҳбари намояндагии дипломатӣ доир ба самгузорӣ дар пешрафту шукуфоии кишвар, арҷгузорӣ ба дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ, ҳифзу нигоҳдошти расму оин, анъана ва муаррифии таъриху фарҳанги пурғановатамон изҳори андеша кард. таъкид гардид, ҷумҳурии Тоҷикистон дар замони соҳибистиқлолӣ ба дастовардҳои назаррас ноил шуда, бо татбиқи муваффақонаи ҳадафҳои созандаю ободкорона ва анҷоми саривақтии тадбирҳои муҳим барои сокинони мамлакат шароити арзандаи кору фаъолият фароҳам гардид. дар шаҳри қазони ҷумҳурии Татористони Федератсияи Россия чанд сол қабл ҷамъияти тоҷикон ба фаъолият оғоз намуд, ки дар баробари ба ҳамоию муттаҳидии ҳамватанонамон, инчунин дар ҳифзу анъанаҳои миллӣ ва таъриху фарҳанг нақши муҳим дорад. ба василаи дастгирӣ ва ғамхории пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати ҳамватанонамон имкон фароҳам гардид, ки онҳо дар ҳама самту соҳаҳо кору фаъолияти озодона намуда, бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ дар рушди инкишофи минбаъдаи ватани аҷдодии фаъолона самгузор хоҳанд буд. Нилуфари Маҳмуд, Ҳабибуллои Хушбахт аз ҷумҳурии Татористони Федератсияи Россия барои барномаи хабар.